Иру сюда каша, бош мебра қативай видео мекна. Навика дичко кард, шоя дичко кард. Ма Шон гуфт ту ҳаққи? конечно. Ахаре репош кафондагия, короче. Мақсад ҳамон чиз бигем мадам сах расид, рейкл дам сах расид, дазл дам сах расид. Рейкл нишон додам. MEB дам сах расид. Барои ки акаша бош худаш обращение кард, видео кард, бахшиш парсид. 100 сум 50 сум будам рам. Оз яре перезвиз дай намегум номшанеки. Барои зиёд шидани шанси бурд кардан аз конкурси мо хостем камтарак призои конкурсмона иваз кунем. Аз ба ҷои мошине ки да конкурс приз намондагиай, барои 4 нафар 5000 сомонӣ приз мемонем. Ҳамагӣ дар конкурси мо 19 та приз мебоша, 10 та конверти 1000 рубла, 5 та телефон ва барои 4 нафар 5000 сомонӣ. Дар конкурси мо ҳамагӣ 1200 дона билет ай. Шанси бурд кардана хела зиёд кардем. Нархи як дона билет 300 рубл, яъне 47 сомонӣ. Ты метони билет бихарӣ ва бурд кунӣ. Рақамҳои картаи Сбербанк да 300 рубл ё 47 сомонӣ мепартоӣ. Чекта дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунӣ. Ногуфта намонад, дар конкурси мо 19 дона приз ай. Анҷоми конкурс рӯзи 20 ноябр мебоша. Конкурси мо ғолиб ша дар инами Instagram муайян мекунад. Бидро обуна боша дар Instagram. Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Хеле дидесе мо полностью офиса холӣ кардагем, ҳама чизо нафурӯхтем ва насиб карда боша айпага яъне 1 ноябр мо офиса меспорем, компютерона меспорем, ғайри одамон, ғайри камераон, ҳама чизона меспорем, камераонам дар фурӯшанд ва имрӯз гуфтем ки ай рӯзи 1 ноябр видео як рӯз пас парстам гирем ва ҳозир ҳамаша талбача сёмка кунем. Ҳозир маъруфа фард кунем ба ҷонона, ба лирика, ба гишея, ба касера биёвем, айзика тез барнома мекунем и меброрем ва имрӯз ман мехоҳам дар бораи камтарак фаъолияти ту беруни айреб суҳбат кунем. Беруни айреб? Салому алайкум ё бурдига. Ман хайри хушкунӣ омадам офис қатӣ. Ва ту ҳозир основной прибылит ай чи ай? Ту зиндагита ба чӣ пеш бурдистай? Ба кор. Чӣ кор? Беруни айреб гуфтем ку ба кор, мақсад операторӣ, монтажёрӣ. Реб натонист туро обеспечивать кунад чизе ки бинен дай хеле мақсад агар реб метонист ҳамун суммаро ки ман талаб дорам дар зиндагӣ дода, мисол гуфтесам агар медод ман шояд ки кор намекардам, фақат реб мехабидам. Но кор карданам ая ҷиҳат нағзай, бо ая ҷиҳати дига ҳам кор карданам аввал дар ради галочка буд. Ки штоби ҳам кас пурса ман нагум ки ман мақсад ки хай реб перам, реб бихонам. Мисол бугум ки хай монтажёрам ё камерачием ягом чиям хеле бугум да. А ҳозир мисол наоборот бигем ман да касб шидаами. Айребоз да худ дидеса вообще? Вообще. Ами агар история, монетизация. Борам да худ мегам. История мехони. Да худ амвай. Не, да худ медонем чиам мебинам, фақат чизе ки YouTube кор мекунӣ ку. Ёхи да худ гуфтай сумера 100 меавай да худ нодора. Ох мо вадаш да YouTube. Хай история короче мешава. Сам намезанам. История мешава, редка мешава. Ам гуфти гапа да сам намезанам. Сам мегириша бо нес меше. Ҷе пешаки планша мекаши. Планш ҳаст. Эги брат ман хасум тес сумаро мекунам этмо так? Хеле. Основной ҳар моҳ дар кадом число ту танқиси молиявӣ мекашӣ? Числоша намедонам, моҳша медонам, ака дар як сол моҳша медонам. Рамазон? Не, Рамазон моҳи зӯрае ки расходо камай набарад. Моҳи феврал, март. Барои зимистонаи туи пӯй намерем? Не. Танқиси яка ман хидм мекашам. Ман аҳамият додагим уже чанд сол шуд ман чиз аҳамият. Яъне хида внушат кардагӣ ки моҳи феврал, март аҳамият додагим имина моҳи феврал, март короче мара ганда қин меғалтада. Шиба иҷа ягон причина дора? Семейни празднико бисёр анхонада. Зодрӯзи химай мақсад ҷабо чанд хабари дигай. Имина ҳам чизо да мақсад ман исусу расход мекунам, як хидм мебинам ки танзима барои ҳам чизо придумат кардам ки ҳам хели шеърои нар баҳонаи танзим карда ягон хел кору бор накунам. ҳам семейни да мегӯй танзима. вақте ҳам танзима придумат кардам ман канда хирсам шо медумам чи дига охир мега туи да фарид накард мегӯй хай танзима. деража накарди хай танзима. хай намедонам ака вали мо ҷошда нарасидем ба хона. Дар хонааш моли танзим вақти таъсир нарасидем. Ба гуфти ту реперо чанд фоизаш прямой фақат айреб дар худ мебинанд ай дигар чизо не дополнительный кор намекунанд? Ягон фоизаш ман хиёл мекунам, ягон ҳамаш дополнительный кор мекунанд? Не, ман хиёл мекунам касе кор кардистай максимум айреб кор кардистай. Айреб ман мебинам бисёриша
мисол номдор мешава, уже расходкалон мешава, баъд яке моҳи дигар да сумуш дар кор мешава, мерава капейки да клип мекуна, батл меброя, ёки ягон барнома мекуна. Ҳамин сабабш дар чи ай? Сабабш ҳам хеле проблемаро ти ғалдагӣ сабабш дар чи ай ва чӣ бояд кард тавсия метавонӣ дода хеле дозем хеле проблема да ҳасти ёки бидӣ? Бинен да ма ак тавсияи ма чи ай? Бид ҳолатое ки мақсад ажи ма ҳами офиси шумо қати шумо кор мекардам. Мисол реп мепартофтем я шавда 30,000 40,000 просмотр мегирифт. Мисол у вақто соз меомад дар ютуб, дута реклама доштам ам вақто. Лекин репам хеле ҳастае ки мешава рӯзе ки ҳамун продуктаи тра қабул намекунад дига мардум, баъдан уже намедонӣ чӣ кор кунӣ. Тавсията меяд ки рашод бигирен ки мебахшед мардаро рашод бигирен ки мақсад ғами репам хондан бигирен, нахонени хондан бигирен, просто ягон касби дигара омӯхтан, хотяб ягон бизнес. Деражаентон буд мешава? Да, всех так. Ҳозир ба гуфти ту ҳам хеле проблемо да будӣ ва тонисти биромада ин буҳронои мобайни мо. Ма фикр мекунам аки ягон шишкрона ихто танқиси накашид. Бидӣ ҳам хеле проблемои да ки мобайни мо да бепул мемонди, қарз мегирифтӣ. Ай пишти реб будам он проблема. шумо аки намедонам, мисол ҳаме шуморо як хеле саволи дуресемада ки ҳамин савол бигем дар дигар реперо дахл дора. Но чада дахл надора. Ман медонам ки барои ки ман ғайри реп, ай аввал шумо медонем ки ман ғайри реп кор мекунам. Ман именно реп гуфтам. Не, нашуд реп. Хеле намешам. Ма ба хеле нестам ки мисол сум надошта бошам, бояд барои реп ягон клип кунам, ягон чӣ кунам, қарз намегирам. Реп мара чӣ дода ки ман қарз бигирам клип кунам. Бё хеле саломатӣ. Ту ягон вақт маҷбур шидаи ки мисол тра мегуфтан ки фит чанд сум буд? 1000 сум буд ки? Не, 1000 сум буд, средний 500 сум буд. Хена рӯзе шидагие ки маҷбур шидагӣ 100 сум да фит кардагӣ. Ай маҷбурита. Барои чи ҳам маҷбур шидӣ? ҳамун рӯзе ки бо накардагим мақсад сума гирифтагим накардагим. Баъд кардам, баъд аз 4 рӯз гузашт карчи баъд каш абоз ҷангам кард ки барои чикай хеле наку. Баъд рафтам кардам. 100 сум не 50 сум будам рам. Оз я репери звездай намегум номшане ки. Звездай нем ҳозирае ки мақсад ахари репош кафондагӣ ай карочи 50 сум гирифтам. Хай аки ягон ҷои мақсад пазадан нест. Мақсад вақти да хай надошт просмотр. Ин ҳозир мумкин ки ман нуждата дошта бошам дар фит. Фит кардӣ ба? Я 4 рӯз ай бан гузашт бакардам. Фит ҳастай ту? Тамом фит кардем. Бачаҳако дар комментария бинависем кияй вай. Не, ман гуфтам ҳозир мумкин ман нуждата дошта бошам дар фити вай. Ту ҳами ҳозира дӯстӣ шона қати навик ҳами маҷбур будани шона намебинӣ? Ҳами савола бахтон намефорид мане ки хай ая ҷад нафси. Барои чӣ савол додам? Барои ки дар сториза ту нависи ки некрасива. Ба ман нависем красива ку. Вақти видеошона дида будам, ман медонистам ки мизи реп рам анами гап мешавад, барои бо нарафтам, бо накуфтам, гуфтам намерам. Беҳтарин кор хайрат нарафтам. Трако кадоми даям пушти ту. Медонистам ки ҳам тема мешавад, барои ҳамин нарафтам. Брешка бихем ҷабра. Гуфта ки да гитара даста дуромадӣ. Не, ҳам ягона хотирам буд ки ҳамин савол мешавад ҳамунҷа байни ҳамада. Мақсад нафорид ман ки ҳамин савол шавад, хай ки уже омад туғра, барои ки ҳозир чӣ ба ҷавоб метам дар ин савол? Мегум барои ки акаш абоз худаш обращение кард, видео кард, бахшиш парсид бо ҳамун именно видеои қати нави ка удалит кард ку ан ҳамҷа бигем агарчене ки дилда буд биромад рафта мисол чӣ ба бахшиш парсид? хай хеле айда ка например шумо накай ман шумо акай ман шумо мисол ман акай сорбона намешиносам шумо акай ман акай сорбон қати шумо ҷанг мешин мисол ман маҷбурам ки ура бад бинам чӣ хеле ки шахер мега ку мисол бародарам буд пиштиша гирифтам мега ку ман маҷбурам ки акай сорбона бад бинам мисол маҷбурам ки ягон гапш бугум и также мухлисош маҷбуранд ки ура ақурат кунанд ин қадар мухлисишон ура ақурат мекунанд ин қадар бародарош ё рафиқош қатиш батл мебура як гап мега ин рӯз шида акай шабоз мебура қати вай видео мекунад также некрасиво стайл мекунад ки хеле дафони навик шон натофтагия ту ана барои чӣ фристайл дидем чӣ хеле кард навика дичко кард шоя дичко кард чон маълуме ки просто омад навика хеле полностью не серам ҳамун чиза ки даже бояд намешид унам видео даже намешид бояд ҳам видеое ки нам хеле навикаи шонае ку ҳамун чиз
то чизоеро ки ман медонам мисол ситуатсияеро ки ман медонам ҳам видео бояд намешид мақсад ҳамон чиз бигем мадам сах расид рейкл дам сах расид дазл дам сах расид рейкл нишон додам миб дам сах расид ҳама да сах расид ман инам ха кор карда тонистам ки навистам худиш дакеша божда навистам ки мақсад акай ним чиз некрасиво ба гуфт чи ба гуфтам халям хали гуфти прав мақсад гуфт ки то ҳақи шон гуфт то ҳақи конечно хай ира акай шабош худиш бакала гирифт ку видео ка мақсад ки ҳамин темада шумо прафен шумо агар фикр карда бошед ки ман барои просмотр ҳамин кора кардам маҷбурӣ буд ман видеоро удалит мекунам гуфт ба гирифт видеоро удалит кард неки видео када каша бо неки ту видеош ҳаста ҳамаҷо набураш мо чаам барнома кардем видеоро карочи гуфт ки агар шумо фикр кунед ки ҳамин барои просмотр боша барои сусу боша ман видео удалит мекунам карочи ба гирифт удалит кард в общем ман каша боз худиш дам гуфтам ки ҳам чиз некрасиво шид барои ки аяр рӯи унам видео чанд одаме ки мисол додарои якай шаҳр буданд хафа шидан ҳам чизда яке то ман уже не барои ки ҳам видео дидам ба гуфтам хай тамом туғрия барои ки якай шаҳр худиш фаҳм главни медони яка чи причинаш чи буд ки шон қади навик сулб аст причинаш ҳамуд диси навик буд последний шона паддержка кард ку шояд ҳам боша намедонам яъне ин маъноиро дорад ки шона хеле любойчи бугу ба ҳаррӯз бугу ребхон бугу шон то шеринари тамом медони якам хати амада фарқ надорад ки қати ки дӯстӣ мекунад ки қати ки дӯстӣ намекунад просто гап дар сари яе ки вақте мисол акай сорбун акай хидр шум додӣ ман айрӯи хидр акай сорбуна шумбинӣ афзала бигем мисол шумбинӣ кардӣ ку яки агар мисол хай на афзала фаруха акай фаруха мисол на я шумбинӣ кардӣ ман айрӯи хидр акай фаруха шум дидам баъд уже некрасиво меша хид қати ӯ соҳиб бешаву ман қадима дар назари ӯ шумрӯ мемонам анам хали ман мемонам дар байнам чиз хушрӯа не барои ман ҷа нависадам некрасиво мегзарем ба дигарш мехонем дигари савола шумо дар як моҳ агар ки пинҳонӣ набошад дар як моҳ чанд сум шуморо қаноатманд мекунад савол дар хеле ҷавоб дода мешавад мисол меша моҳое ки 10,000 боша кам мекунад меша моҳое ки 5,000 боша кам мекунад яъне даромади чанд қай боша расхода дамқа шидан мегирад танги ки гап зада Илон Маск гуфт ки агар ки худа задачамоне ки кора дар ним соат буд мекунӣ дар ним соат буд мекунӣ задачамоне кора дар 3 соат буд мекунӣ дар 3 соат буд мекунӣ ин маъноиро надорад ту крутои дар ним соат буд кардӣ просто 2 сол зади ки амра дар ним соат буд када бутунӣ хеле да пример короче нигоҳ кунед акид ман даходам чанд қай як гуфтанашам хуб неста но шукри худо расидестай ман мерасама ай хидмам зиёдӣ ҳастай ҷамъ мешавам яъне ба Россия рафтан ниёз надорӣ озирашда шукронаи худо не ниёз надорам ва баробари рафтанои шумо ман мегӯям короче аҷаб бирам дамгири хайба мебинем дуба уже вақтиш омада хидтоқа не бародаро қати бародаро қати зур як рафтан бахту мана рафтан ма хиёл мекунӣ сурай мақсад хеле весела мегзарада конечно весела мегзара ҳеҷ контролат намекунад як бародар аста акай дарвеш нигоҳ дошта бошед салом алайкум ака ҳамо ака мебарам акай дарвеш ягон сумка хапак дардор нест хай аз сухан ки мақсад ки сад фоиза ака нашуд хеле танқисӣ накардисам ай даромади ютуб ё даромади кори худам мисусу барои ки худам медонам я туи бигирӣ баса я тавсия барои реперое ки на вака гузе репошон 10,000 20,000 просмотр гирифтан дар ҳамон 300 зиёд кор доранд чӣ тавсияшон метӣ ки чико кунанд ки чико кунанд хай чико кунанд ки чико кунанд чтобы бо чико накунанд хеле нағалтанд нағалтанд баъд хеле бо стабилни просмотр 50 сум история нахонанд мақсад просмотри калона нақапен яъне ки ҳамон 10,000 гирифтаси там 10,000 да қаноат ки бирам хатия биақалан 6 моҳ хати чӣ хеле реклама да тило кор кунанд хати чӣ хелеё накунанд чира реклама кунанд чира накунанд мисол ширкатҳои хелера реклама кунанд бикунанд акайҷа медонӣ ози намеш мисол бед реклама камара мегӯяд ту қимо реклама кайси нафурад накӯ бозӣ накӯ гив кунанд барои ки ман мебинам камтар просмотр мегиранд гив мекунанд ё ки конкурс мекунанд гив ҳамо одамое ки карданд мақсад тонистанашон ҳамво бикунанд мешава одамое ки ози нахчон хесаган гив мекунанд ку ҳам будонанд ки сразу меғалтанд например акай сорбун уже хаста кардагия медроям мебини короче худашам хеле вайрон шудагия ки кай билетон мерава барои ки
Misal agar sorbo ham videosh man mekardam u роликои мепартовку чётки мерафт мақсад YouTube дам дар Instagram ам дар YouTube ам худаш чётки бар мерафт гиф уже байнда як чиз ёд шида ая одаме ки мақсад набарот мардум чизи хуб мегиран мисол роликои тарбияви мегиран бачаҳако юрист CJ BMW розыгрыш мондагиай билеташ 300 рубл марҳамат кунед нами номеро муроҷиат кунед дар WhatsApp билеташ кам мондай тюнинг кардагиай мошин тюнинг кардагиай 5 та телефонай 4 та конверти 5000 рублай 10 та конверти 1000 рублай короче то 10 ноябр агар ки билетоша нахарен ам шанс меҷамъ шудаган оша мегира розыгрыш мекуна тенҷ бад тема шид интеграция ном дора чиз то 10 ноябр бародаро агар 10 нашид полни будиш мекуна бас мекуна хай тавсияи хуб хай давай тавсиям надодам ба фикр ман тавсия дику накунем тавсиям ки накунем 10000 гирифтен 10000 не ам мисол гуфтем 20 та бигири ҳамура ба қабес ачиқ накунем ки по-любому як ден аз мехалти яки бад дар замин мезанем ба мешинем ҳеҷ ка хадисот гап намезанем дига медонад ки лицои асосита медонанд уже зинда саломат боша бародар